ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, нафарои хонахар. Имрӯз 13 апрели соли 2025 сол навори рӯза, навори хонаҳои Душанбе баҳри шумо. Нафаре ки аз дохили Душанбе хонахар ҳастед ва аз нарх навои хонаҳои шаҳр бохабар шудан мехоҳед, навора тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видеошрӯӣ кунед. наворҳои бадина дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. имрӯза наворда 10 дона хонаҳои Душанбе, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартиру-фурӯшӣ ҳастанд. тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ ра хоҳед агар пешрафт кунад ва хонаҳои арзон навор кунад, ҳамин видеода лайкора бимонед, дар канал подписатсия кунед, комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона доркорай. навори бадина аз рӯи комментҳо шумо навор мекунем. навора тамошо кунед дӯстон, навора сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азиз, ака мега ки ассалому алайкум дӯстон, мода хона дар курай тариқи кредит ҳар моҳа сумша метем. ами яксолда расчётиш мекунем. иншоалло хонаи арзонтар боша бо хубай хушрӯ договор мекунем, метем пули хонара мақсад дар як сол меспорем. ҳамон нафарое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, ку домҳои фурӯшӣ дорен, ягон дӯстову бардоротон доранд хоҳиши ба кредит додан доранд, ина марамад ҳамин шахсията WhatsApp шарҳоӣ кунед, ё ки одамое ки ҳамхели хонаҳо дорен дар WhatsApp канависонед, ҳар моҳа пултона меспорад. дар як сол мега расчётиш мекунем. иншоалло муомилаи хуб қатӣ. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дӯстон. нафарое ки аз Душанбе квартирахар ҳастен, ана ки навора тамошо кунед. дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Ҷалҷамай ду хонаҳои 55 метри квадратияй. нигоҳ кунед хона чӣ хел зур ғалтид. просто ҳамун одамое ки мақсад ҳамин тарафа хонахар ҳастен ошно шава. чорум этажа харода ду хонагай 55 квадрат. хуб дар назди бозори Ҷалҷам, хуб пешинаи Ҷалҷам дар чорраҳа ҳамом, ҳоҷатхона дора, кухня дора, мактаб, масҷид, балнесаву садик ино наздиканд. об дора, лифт қариб ки тайёрай, светҳои перегородкаҳо ба хишти пухтаанд. нарх 583 000 сомонӣ. успед кунем бачаҳоз бигирен шава. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. ана боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, назди военни Городок-Айку. 3 дар хона, 1.5 сотиқ замин масоҳат. хуб тункафонои зур, ремонтҳои хушрӯи замонавӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, наздикии балниса, аз хона то мактаб. хуб аз хона то мактаб мегам маршруткаи 5 минута роҳ, маршруткаи 56 ва 45 мегзарад. хуб масоҳати хона 60 метри квадратӣ, кухни, баня, ҳоҷатхона ҷудо-ҷудо, условияи сексия ҳамаи хона. хуб листрош задагиай, полуш ламинат, хишти пухта сохтагӣ. хонаи навай хулас касе мегира, просто хонаи зур ошно шава. касоне ки занг мезанед аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад арзон мекунем бача азиз. лайкора монед дӯстон, ҳамин бовар кунед ҳар рӯза навор мекунем. як рӯз хонаҳои Душанбе, як рӯз хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори телевизион. худо хоҳад паго боз хонаҳои
пурӯши наворша. Оиди хона дар WhatsApp 0070 дахилша занг занен. бигин аз канали Саудо ТВ гирифтем. нархи хона 500,000 сомонӣ мега. дар 500,000 сомонӣ амира метавонед дӯстон бихарен ки бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ кардагӣ срочно сум дар кора мебошад. вақте ки хона роӣ мекунед дӯстон азиз, ҳаракат кунед рангам яко видеонавор када роӣ кунед. мақсад ҳамун чем суратҳои ҳамин холӣ видеонавори фасон карои кунед. ҳаррӯза навораи маро мардуми хонахар тамошо мекунанд. мақсад яъне намуди видео кунем ки гӯё ки ай пеш тамошо кестанд. тамоми услуби хонатона дар видео нишон тен. аз мо реклама кардан иншоалло аввалаш худома бо мо сабаби саудошавии хонаҳои шумо мешавем. оиди ҳар як хона рақамоша мевонем. худошона занг оиди ҳамин хона рақамҳои 0070 ватсабай 500,000 сомон 1.5 соати хай 3 хона занг занем аз якнем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. лайко қатъи паддержка кунем бачаи азиз. ин хона 115,000 сомония ин ҳамин квартира. бовар мекунем бачаи азиз, тамошо кунед. 115,000 сомон масоаташ 37 метри квадратӣ ай. хуб квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода назди Вадаканал. масоат 38 квадрата, нарх 115,000, дом қариб тамом шидагӣ ай. барои маълумоти пурра дар WhatsApp 5474 ҳозир занг бизанед. хона дар Соколни этаж ай. шаҳри Турсунзода, регари Пешина, назди Вадаканал. хуб Соколни этаж, масоат 38 квадрати хонаи коробка. боз маълумоти пурраша аз акамон бигирем бача азиз. 115,000 сомонӣ. мега ки ҷош беҳад ҷои ободай ами домда қарор дорад азиз. мегзарем ба чорумин Mercedes GL фурӯшӣ. Mercedes GL астае ки фақат алише бача азиз. нигоҳ кунед 260,000 гуфтан. ҳамиқа нархаш арзиш дорав. не ки ба сум намефурӯшемша. фақат алиши ба хона ба сексия алиш мекунем. моторш 4.5 дута турбо. бензини холӣ, коробкаш автомат. ҳуҷҷат танировкаш солонаҳай 4 баллон нав, пробег 270,000 километр. расход дорад. як расход дорад. базаи магнитофонаш сӯхтагиай. тамом. дига ҳамаш 100% ай. касоне ки ами ба хона ба сексия алиш кардан хоҳен, ина марамат акада занг занен бигӯен ки аз канали Саудо ТВ тамошо кардам. ман ҳам хеле хона дорам, ҳам хеле сексия дорам, алиш мекунем. болои сумтон мета бача азиз. ина марамат беҳтарин шанс дар канали Саудо ТВ. мегзарем ба панҷумин духонагаи фурӯшӣ. духонагаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар дуюм этаж 50 метри квадратӣ. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши бозори Сафина. хуб документ дора ба доллар 22,700 доллар, ба суми тоҷикӣ 250,000 сомонӣ. бо савдо мешава. ана боз маълумоти пурра дар рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои WhatsApp ша мегзарем. ҳозир занг занен аз номи канали ютуби Саудо ТВ салом бирасонед. просто нигоҳ кунед. духонагай 50 квадрата 250,000 сумш мега. инами ҳолат, инами хеле ҳолата қарор дорад. касе мегира успед ка боша оша шава. лайко қатъи паддержка кунед. чӣ қадари навор мекунем ҳамаш ба худиёти шумо дӯстон. анаи хона бовар мекунам, мақсад бовар дорам ки баъди ҳамин навор ҷошта савдо мешава. ҳамин касе ки соҳиби хонара занг мезанам бигӯен ки ака ман номари шуморо аз канали Саудо ТВ гирифтам. тамом бачаҳо, просто ки мақсад меҳнатҳои мо бояд қадрдонӣ карда шавад азиз. лайко қатъи подписатсия қатъи поддержка кунен. нафаре ки мисол хонахар ҳастен ку мисол баъзе модам менависен ёки занг мезанен ки мадам хеле хона дар корай. ҳамин наворомона тамошо кардан гирем бача азиз. иншоалло мемонем. вақте мо дароӣ кардан мо дар ҳамин канал рекламагузорӣ мекунем. иншоалло тамошо ки карден ҳаракат кунед, аввал шида тамошо кунед, бо беҳтар мешава. ҳамира мисол касе мегира фикр мекунем бурд мекуна. просто сумшон дар корай ба ҳамун хотир савдош мекунам бача азиз.
мегзарем ба шашумин духонагаи фурӯшии дигарӣ. Духонага квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград дӯстон азиз, срочна фурӯшӣ савдо карда мешавад. Документ дора ба доллар 28600, ба сумми тоҷикӣ 315000 сомонӣ. хуб, духонага квартира дар дуюм этаж 42 квадрат, доми 7 этажаи новостройка қарор дорад дар Душанбе, Рӯдакӣ, поворот Ленинград. Документҳо ҳастай. Маълумоти пурра занг занед, лайк, поддержкаву подписатсия. Ами чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ дорен? Агар хоҳем ки ба зудӣ фурӯшен, иншоалло хонаҳое ки рӯз навор кардем 13 апрели соли 2025, иншоалло ино савдо мешаванд. ами лайкҳо шумо сабаби боло рафтани видеонавори мо мешавад, ки чӣ қадар лайк зиёд шавад, бо ҳамо телефонҳои нафарои хонахарда мебирояд. Мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дорои 3 комната, масоҳати 1,125 сотих. Мақсад 1,5 сотих ҳам нестае, бачаки азиз. Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. Нархи зур. Хонаи рахти хоб 3/5 метра, хонаи чойхӯрӣ 2,5/3, меҳмонхона 3/5, ҳамоми даруна ва ятои дигар ҳуҷҷатхона беруна мақсад ҳастай. хона подшпаклёвка кардагӣ тайёр ҳастай. Одамои хона мехаридагӣ аниқ бошен, занг бизанен. Нархаш 220,000 сомонӣ. Агар аз номи канали Сауду ТВ занг занед, худохоҳ боз скидкатон мекунам. марамад маълумоти пурраша ҳамроҳи соҳибмулк занг зада масиҳат карда бигирем, бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дорои 3 комната, масоҳати 8 сотих замин, Душанбе, тарафҳои Армуғонда қарор дорад. 3 ҳуҷра, 8 сотих замин, Армуғон, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон, 1 километр боло. Документ дорад. Дар WhatsApp рақамҳои 2480 ахир шай. Касе мехарад, дар WhatsApp бинависонад. баъд дӯстон, нафарое ки аренда комнат мекунед, як мода замин дар курай, аренда квартира дар курай, тариқи кредит хона дар курай, ами хеле нафаро боша, дар WhatsApp мо нависонед, наворҳои баъдина эълон мекунем, ки рақамотонро рӯи наворда мемонем. Худо хоҳад, мақсад гап мезанем, одамои ҳамон нафарое ки дошта бошанд, худошон шумода занг мезанад, бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. Открытие лестница квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки яккомната квартира дар 4 ошёна 35 метри квадратӣ. Душанбе, 65 микрорайон, Борбад 128, дроб 1, хонаи 38. дар назди Ҳаловат ва Халиф. хуб, 4 этаж, 4 этаж, срочна фурӯшӣ, кредит намешавад, алиш намешавад, ба сум 335,000 сомонӣ. марамад боз маълумоти пурраша занг занед, бачаи азиз. ҳозири хона мега ба иҷора додагиай. хуб, касе ки мехара, иҷора далчи метияш, мақсад 2000 сомонӣ мега ҳар моҳа иҷора додагиам хонара. дар WhatsApp маълумоти пурра занг занед, бачаи азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки яккомната квартира дар аввалин этаж 28 метри квадратӣ. Душанбе, ноҳияи Сино. нархи сознеки. Дом дар чорроҳаи Церков қарор дорад, кӯчаи Юсуф Вафода қарор дорад. доми 4 открытие лестница мебошад. дар аввалин этажай, якҳуҷрагай 28 квадратай. об свети доимӣ ҳастае. мактаб Садиқ дорад то Деҳқонбозор. як остановка аст. аз роҳи Калон 100-150 метр масофа дорад. алиш намешавад.
кредит намешава, маълумоти пурра занг занед. 325,000 сомонӣ. خب دوستان نوار تمام شد. چیزی بود، چیزی روی کردن، خواهش کردن، همش نوار کردم. نکی لایکو کم ای بچه عزیز. فبرات کی سعودو تیوی را دستگیری کنین. چیزی باشه روی کنین، رکلام میکنین، فروش میگذاریم. زنده باشه، رحمت به همتون بچه عزیز.